اما سلام. اینجا یگان که شناخت میگی جو کی وقتی مکتب همینجا اومدگی کلیم یوتیوب анда одна класс инда мо чагада класс моинтончи бачо ама подписаться шавитом мо чагада бисёр шем ҳазор шем нас ки ягон хай худогинада ягон проблема башад ҳама касе ядиргоҳ менависем ҷамъ мешем осонтар мешад лестница пеш мо мактаб ки меомдем орзута кун орзут амал мепӯшад пиёдарави нағз мегӯфт ҳозир маҷбур мерим акун орзу кара бисмиллоҳ куда буремдам бираем пиёда. Искандер, как тебе гора? Инҷа шинохтам мазори кӯчка Хоҷатак Ровуд ки омдаги амҷо вақти мактаба ҳар сол каникул ба вай пул ҷамъ кардем меомдем эсотон бошад. Ҳозир намедонам мактаба чӣ хешик мебиёд минем инҷо ваю пеш ҳам хел будем. Вот он. В детстве самое наше любимое место было. Вақти кӯдаки мо фақат амҷо меомдем. Вақти мактаба ин кӯчкакиҳои хамирҷоёгӣ фақат ҷанг буд. Мактаба. Мана ай парковат кардем ин анча дига шудааст ин мазор. Ин назарам ба кӯ наздик шудаги ин ҳама омда болошу буремда менавистем. Даврон плюс ҳамиҷа буд, Даврон плюс Аляки Любов ҳамистем рафтем. Ё Даврон 1993 омдагӣ эсотон ба ҳайми омдагиҳо. Ҳозир ҳамаша буремда ҳамҷо ҳам мебурем маҷбур. Гарму хай мебурем абиззат. Инҷо бентон чӣ ҳама арча шуда хушро шудааст мазор. Табиаташа бентон чӣ арчаош хушро шудааст. Зӯр шуда. Ин даромадаш. Скорее ҳама омада Россия инҷо аяш будаги эътиқодаш ягон сохта метиҳад. Ну, скорее всего, можно. Ин лестнице ҳисоб карам буремдем орзу кара эсотома бошад ага. Ки точно медонад чанда имҷанда лестница. Кани ҳисобаша гоитон чи? Точно шумораш чанда. Много. Ты знаешь, сколько здесь лесенок? Сколько? Миллион. Миллион, нет, не миллион, ты не угадал. Комментарий навестон чанда кани ки медонад. Мана ин даромадаш. Чихай бонош дигар шудаги. Ҳама ҷо хушро шудагӣ. Искандер, чё жарко? Вот так. А я в детстве любил сюда приходить. Майдаки мана ман нағз медидам инҷа Искандер. Коре бентонай. Дари хушрӯя. Скорее всего, инам частный инвесторо кара метиҳад. Ҳар хел орзу карагиҳо. В основном Россия чо будагист. ин хушрӯгиша меканда кори. Ана оштоно анча овод шудааст, ҳамаш хушрӯ шудааст. Ин ҷоҳо эсотон ба ҳайми айбон пеш пишти ҷо ки бова хонда ҷогирак буд. Ҳозир скорее всего июл не сезон де август мебедам. Ҳозир гарм барои ҳамун иш ки нест ман мо халос. Инҷо ки ҳесташ бай мана. Инҷа музика мешуд бо рақсу бозӣ. Ҳаминҷа ҷои вай люкс буд де вай вақт ки пеш бада инҷа мегирем мана. Инҷашам бозиравӣ мешуд. Инҷо ҳама қатор ин хел букваи п мешитем. Бо ёдам не ҳамҷо буд ме пеш тахта набуд ҳам хел мешитем не. Чи люкс ҳисоб мехӯрд. Пеш омдаги ҳаминҷа мегирем шаббодаш. Булим шаҳар гарм инҷа шаббодаша зӯрише. Ана. Весь город на ладони ба гуфтаи Рӯсо. ин кӯне ки орзума будан ки якко мебуред ҳама нотарсо буремда инҷо буремда як сиёсат мекунем ҳама ман буремда ҳама муфта калнигирӣ мекунем. Бародаро мана инҷа чағада бо оштон инҷа ба фундамент кардем болош ба қаброи ким ки буд инҷа ба макон инҷа ба будааст. Инҷа ба фундамент кардем скорее бо айбон месозанд. ин дигар ҷош ҳамин хел мондагӣ 20 сол пеш хел буд ҳозир ҳамон хел будааст. ҷои омадаги бе чӣ хел нағзам вақти кӯдаки гузаштаги ҷоҳо. ин айбонҳо мебинем. як айбони ҳархи калон сохтор. Скорее всего инам частный инвестор мекунад. Яго ман намедонам.
апои содики сооружение калон мол пул рафтагӣ ин хонача бинтон фотограф суратгирӣ фавриш чӣ мешавад переводаш скорее срочный да раз мегӯяд печатка метавад ҷои зӯр карасан дуконча правильно для развития туризми ҳамаш дар кор инҷа беседка шудааст кӯрела манай санг бона калонша бинтон 25 метр зӯр кара сохтааст болош хас пафтагин бобде салқин калон ҳама ҷои зӯраш бомдем ғор ба инҷа омда он таҳсида штаз дар омдан ба рости гап худомо он тарсудим хай медарем в любом случае ку медарем халос навин инҷа ба тарбузу бутилкои лимонад моне очира ани ки мемонад ҷо мебиздим ки монем ях кунад ёдтон бошад ҷои тарбуз хунук кунад харбуза инҷа буд меваҳои мо мемонем бодрингу помидорро мемонем хунук шуд ҳамаш обаш ях боинолям ғор тип торик блин фонарик нагирифтим афсӯс писарчам телефонаш надодде дар мегироним светаша бошад ҳама ҷо плюс минус шуда бирафтааст ҷо нест плюс нестам манам плюс кара бурам мегонта мана ҳозир мерем то охираша бачаҳо инҷа торик фонарик нест ҳозир оба гирифта шавем монагиша сони мегирем бачаҳо дар ин ғор ба съёмка кар нашуд узр скорее всего молиётон ами омдагӣ ёшива интересно нашуд кара инҷа ба ҳозир нахи арғамчин кофсудем обашам дар ума бирафтааст нормонча шудаш хайб 1 метр фурӯмдим гирифта нашуд ҳозир арғамчинҷа бояд камки дига добавка кунем фахерба гирифта гашта баклажка переливат мекунем обаша нагирем намешавад обаш зӯрку ба маза вкус детства мазаи кӯдаки мо ёд мебурем обязательно об мегирем худо хоҳад мазаи обам шумо мегӯм интизор шайтон вей тоҷик ҳеҷ ҷонда гум намешавад фахерча ёфтим арғамчина карем бана калодсаша хушк мекунем баклажка вей баклажка инҷонда ҳайрон мешавем ина бинтон 5 литра 4 10 литра як муаллам об мерасад худо хоҳад ҳисобаша ёфтем мо обратно нигоҳ кара истонс гашта мебурем башкон мехе 5 литровый 10 литровый бо гирифтем запаса карем обаш ганда ширин дарнашанда фақирчанда башконам худдан ки сер намешавад наментон запас калон обаш аққони зӯр будааст хӯрдан ки сер намешавад ин шуд ҳозир ам кӯе ҷанги ҳама як бурумда орзу кара мебарафта медарем ва инҷа омда орзу накунитон ҳамаш мушудааст манам ашибка кара орзу караги ҳамсифима гирам гуфта били ҳамаш шуд орзу накунитон инҷа пас не ёшинда ӯи нагара орзу мекунитон илоим ҳамсифима гирам гуфта соф шуда натонистудем акун 14 солесин ҳама орзуҳо гуфт инҷа шутид накунитон ҳамаш мешудааст всё идём сабрин дальше бародаро хоҳаро ин дарахт эсотон ба ами дарахт латача мебастем орзу гуфта айтоми ин дарахт билин чанд сад сола истодааст болоҳош ба кимҷа сохсос бачкон ёдотон бошад агар инҷа мехел насими кӯсол ба раҳ буду сразу кӯ будде каркулочаш манин ҳама мебуромад кӯ ин мехе замин бо башта шуда бурумдааст инҷа якти дига кӯ пайдо шудааст ин пеш набуд дутта шудааст мобайнаш томи чӣ хӯрия дутта шудааст пеш рост мебуромдем тамом будде дигар шуда сохташ хай замин ҷумӣ мешавад вай гузар худи близняшки бишуд рост гуфтнаки вақт гузаштод сексеки сохти кӯям дига мешавад ку сони атарафи лесница нигоҳ кунед агар помончак ку лесница наздик шудагӣ реально де агар ягон кас расми пешинаш бошад вақтои кӯдакӣ вақтои 25 сол пеш сравнит кунитон дигар шудагӣ полна башко намено ахрор пирӯз дилноза любов алзебла плюс любов насиба плюс аляки любов х плюс ф а плюс з м плюс у плюс у г плюс д октам плюс октам ки буде у плюс у ин хе шӯхиҳо инҷа накунитон желанитон мешавад де ҳама ёш будагини ҳар хел орзу ҷинҷин накунитон я духтарака дидам ина мегирам мурдитон мегиритону халос бачаҳо ин кӯва пеш бурумдан осон буд сохташ вообще дига шудааст
қафош бо рафта мебурем де. Таги почи пури ракушка. Ин каяк ина меинуни қавати санг. Зидоми? Мана қавати санг. Ҳамаш ракушка. Ҳамаш ракушка шудаги. Зидоми? ҳама ҷош ракушка. Ин скорее атаги об будаги як вақт. Ки медоне чанд ҳазор сол пеш об будаги, атаги об зада бардошта шудаги. Ку. Ин ҳамаш ина ракушка зор. Ин ягон вай бошад. Геолог пуштанда ко тариха чанд сола ин ко. Чанд ҳазор сола то тарихи конумодон 2400 сол де. Скорее ку ҳама вақтанди ҳам будаги амихе. Хай сохта ваяш дигар мешад. Ду баланду пастиш кам кам дигар мешад. Тамом. Инҷа Насими Кӯҳсор. Намедонам ҳеч ки наминамоду. Дусета солдато гаштагуд мумкин военный часткариги инҷа ман яки ин точная информация намедонам. Хушам номсоз рафтам. Ин Насими Кӯҳсор зандолу зор шаст. Ягон газ зандолу коштагими. Кӯя хушрогиша бинам. Супер. Кӯя ҳама ҷои баландаш бурумдим. Ин Карл аз бало номаш. Каркулоч номаш бурумдим. Есна бошад мактаб ки бимага обязательно амҷон бурумдим. Як талимита сал худаша калнагири кар тез бурумдим. Ма якум гуфтим есна бошад кар. Ягон газ бо қавти синифашанда як духтаре ки тагишим кариги боша. Омда дейда номаш навистем Бурахман Куртоев тесна ами. Худвам хе карагиди. Накуни то не ошибка мана. Ам нависте бурафти домди. Пипец. Сразу занишем миштон. Накуни то. 14 солеси ҳамшеш. Не. Круто. В общем, видео тамом. Наворо оянда нигоҳ кунед то. Обуна шавед, дастгир кунед то. Худо хоҳад мо мул шавем, подписчикамо. Корҳои дар кори корбас мекунем худо хоҳад. Ашмо ничи намурояд в общем, да. Манам гиҷо бошад подписат шудаам мегирам. То навори оянда. Ҳаматон ба хайр. Мо мазори Кӯчкак будем. Хоҷи Такрову дам гуд бо, так мазори Кӯчкак мо инҷа медонем. До следующих встреч.